ман Осим Орифпур, муаллими забони тоҷикӣ ҳастам. аз дидори ғоибона бо шумо хеле шодам. дарси гузашта шумо дар бораи овозҳои ме ва не маълумот пайдо карда будед. умедворам фарқи байни ин ду овозро бе мушкилӣ гуфта метавонед. ҳоло чун анъана дар оғози дарси нав вожаҳои дарси гузаштаро такрор карда баъдан дарси навро оғоз мекунем. нардбон, анор, ранг ва ангур. меҳмон, тамошо, хамир, манту, хонум. дӯстони азиз, имрӯз мо дар бораи ду овозе суҳбат мекунем ки ба ҳам хеле наздиканд: зе ва се. дар тавлити фонемаи зе ва се пеши забон ба тарафи дандонҳои боло бардошта мешавад. монеаи барои ин ҳамсадоҳо хос ба воситаи милкҳои дандонҳои боло наздик шудани рӯи нӯги забон ба вуҷуд меояд. аз ҳамин сабаб ин ҳамсадоро рӯи забонӣ меноманд. аз сабаби он ки забон дар тавлиди се таранг аст, ба дандонҳо ҷавстар мешавад ва новачаи се нисбат ба зе тарангтар мебошад. дар тавлиди зе ва се лабҳо иштирок намекунанд. пардачаи ком роҳи ҳавои ба сӯи бини равандаро мебандад. дар сохта шудани зе садопардаҳо мураттаб меларзанд, вале дар тавлиди се онҳо лабпишҳои мудавварро ба вуҷуд намеоранд. ҳамсадои зе ҷарангдор ва се беҷаранг мебошад. фонемаи се дар аввал, мобайн ва охири калима истифода мешавад ва беҷарангии худро нигаҳ медорад. масалан, дар вожаи сар. сар узви бадани инсон ва ҳайвон буда, дар он мағз, чашм, гӯш, даҳон ва бинӣ қарор дорад. бо воситаи ин калима имкони сохтани вожа ва ибораҳои зиёд вуҷуд дорад, бо монанди саркор, сарвар, сардор, сари кӯча, сари кӯҳ, сари тобистон, сари таҳсил, як сар ангур ва ғайра. сапеда. ҳар субҳ қабл аз баромадани офтоб сапеда медамад. табибон тавсия медиҳанд ки агар шахс вақти сапедадам бо варзиш машғул шавад, барои саломатиаш хеле муфид аст ва ҳамчунин рӯзаш бо таби хушу болида сипарӣ мегардад. шаст. ғайр аз он ки вожа адади 60ро ифода мекунад, олоти дӯстдоштаи аксар мардон ҳам ҳаст, хусусан нафароне ки синнашон атрофи 60 аст. ин шасти моҳигирӣ мебошад. ду-се ҷураҳо онро гирифта сӯи рӯд раҳтибор мешаванд. инак вожаи дос. олоти оҳанини ҳилолшакли дамаш тези дастааш чӯбӣ аст ки барои даравидани гандум, ҷав, алаф ва монанди онҳо истифода мешавад. ҳоло дар тоҷикистон заминҳои калони гандуму ҷав тариқи техникаҳои даравгарӣ дарвида мешавад, аммо ҳосили заминҳои кӯчак ҳоло ҳам ба воситаи дос ҷамъоварӣ карда мешавад. фонемаи се танҳо дар мобайни калима пеш аз ҳамсадоҳои ҷарангдор метавонад қисман ҷарангнок шавад, ба монанди пасгард. аҳамият диҳед, ин ҷо ҳамсадои се каме ҷарангнок талаффуз мешавад ва ба овози зе монандӣ пайдо мекунад. пасгард ё вожаи дигар, досгар. фонемаи дигаре ки мавриди омӯзиш қарор мегирад, ҳамсадои зе аст. он дар аввал, мобайн ва байни садонокҳо ва пеш аз ҳамсадоҳои ҷарангдор ҷарангнок аст. масалан, заргар, дӯзанда, газвор. заргарӣ ва дӯзандагӣ аз ҳунарҳои аҷдодии тоҷикон аст. дар роҳи бузурги абришим ҷой гирифтани кишвари мо ба равнақи ин ду ҳунар такон бахшидааст.
фонеми з дар охир ва мобайн пеш аз беҷарангҳо ҷарангнокии худро қисман ё пурра аз даст медиҳад. масалан вожаи соз. дар ин ҳолат овози з ҷарангнокиашро аз даст дода ба ҳамсадои се монандӣ пайдо мекунад. соз, соз кардан. ҳамчунин дар вожаи бозкунанда низ овози з ба монанди се талаффуз мегардад. бозкунанда. дӯстони азиз, ба фарҷоми дарс наздик мешавем. ҳоло вожаҳои наве ки имрӯз бо онҳо шинос шудем такрор мекунем. сар, сапеда, шаст, дост, пасгар, заргар, дӯзанда, соз, соз кардан ва бозкунанда. бо шумо будам ман Осим Орифпур. То дарси дигар, худоҳофиз.